санаи 4 январи соли 2023 дар толори коғи фарҳангии шаҳри Бохтар мулоқоти раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода бо ҷавонон, варзишгарон, ғолибони озмунҳои ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст, Тоҷикистон ватани азизи ман, илм, фуруғи маърифат ва маросими ҷоизасупории ғолибони озмунҳои мазкур ва мусобиқаҳои варзишӣ дар соли 2022 доир гардид. раиси вилоят нахуст аз намоиши дастовардҳои наврасону ҷавонони донишвар, ғолибони озмунҳои зеҳнӣ ва сабқатҳои варзишӣ дидан намуд. Қурбон Ҳакимзода дар ибтидо қайд намуд ки ҷавонону варзишгарон умед ва фардои давлату миллати тоҷик ҳастанд ва итминони давлату ҳукумати кишвар ҳам ба онҳо хеле қавӣ аст. раиси вилоят таъкид намуд ки ин ҳама таваҷҷӯҳ ва ғамхории давлату ҳукумат ба дастгирӣ ва ташвиқи наврасону ҷавонон барои илму донишандозӣ равона гардида, аз ҳар як намояндаи насли нав масъулияти ҷиддиро нисбат ба таҳсилу омӯзиш, иштироки фаъолона дар чорабиниҳои фарҳангию ҷамъиятӣ ва ҳифзи суннату арзишҳои миллӣ тақозо мекунад. ғолиби даври ҷумҳуриявии озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст аз рӯи номинатсияи адабиёти классикӣ. боиси фараҳмандист ки аллакай ҷоизаҳои худро аз тарафи пешвои муаззами миллат ва ҳамчунин аз тарафи раиси шаҳру раиси вилояти Хатлон ба даст овардам ва миннатдории худро ба ҳамаи ташкилкунандагони ин озмун ва ҳамчунин сарпарасти озмун пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки баҳри мо наврасон на танҳо ҷавонон балки аз хурд то ба калон чунин озмунҳоро фароҳам оварданд ва мо метавонем собит созем ки аз азал китобхону китобдӯсту китобдор ҳастем. барандаи шоҳҷоизаи озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст Шаҳло Сайдалиева ва дигар ғолибони даври ниҳоии озмуни мазкур бо тӯҳфаҳои раиси вилоят қадрдонӣ карда шуданд. ҳамчунин дар чорабинӣ натиҷаҳои футболбозони вилоят дар соли 2022 ҷамъбаст гардида ба беҳтарин бозингарон ва дастаҳои пешсафи футболбозон тӯҳфаҳои раиси вилоят тақдим карда шуд. дар маросими ҷоизасупории Федератсияи футболи вилояти Хатлон бо иштироки узви Кумитаи иҷроияи Федератсияи футболи Тоҷикистон, раиси Федератсияи футболи вилояти Хатлон, раиси вилоят муҳтарам Қурбон Ҳакимзода ва ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Алишер Урунов иштирок карданд. муассисаи давлатии мактаби аз шаҳри Бохтар дар соли 2022 сазовори 299 медал гардидад, аз он ҷумла дар 10 чемпионати байналмилалӣ иштирок карда сазовори 5 медали тило ва 5 медали нуқра ва 8 медали биринҷӣ ноил гаштааст. албатта ин рӯзо барои мо фаромӯш ношавандаанд ки мо хеле хурсандем ки дар мобайни 25 шаҳри ноҳия вилоят муассисаи давлатии мактаби аз шаҳри Бохтар сазовори ҷои аввал гардид. барои мо хеле хурсандиовар аст. мо низ дар оянда ҳаракати зиёд мекунем ки бозам яке аз беҳтарин мактабҳои варзиши вилоят шавем. дар анҷоми чорабинӣ барномаи фарҳангии омоданамудаи аҳли вилоят ва ғолибони озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман ба ҳозирин пешкаш карда шуд.